тоҷико як масҷидеро ба мизди $5000 дар як моҳ иҷорат гирифтиянд. $5000 дар як моҳ. масҷиди калон, масҷиди ҷомеъ намози ҷумъа мехонанд. ма дар Москва будам ки телефоном кардам бачаҳои Ленинград. гуфтанд домло биё инҷа масҷиди худ монад. биё намози ҷумъаро бигзарон. хестем рафтем ҳақиқатан масҷид. як масҷиди кори калон. 2.5 соат мавъиза рафтааст. берано ҳама пур. алҳамдулилло дар масҷиди бачаҳои мо чечено меоянд намоз мехонанд. ингушо, доғистониё, татаро меоянд намоз мехонанд. гуфтам бовар кунед бачаҳо, мо дар чечня будем, ғайрати ӯ мардума дидем, ҳавас хӯрдем, таҳсин шо гуфтем, ғайрати шумо ай ғайрати чеченоро зурдаст. дар Санкт Петербург чечено мачид надоранд, тоҷико мачид доранд. хушо ба ҳолтон. шербачаи ҳақиқи шумое. чечена, ингуш, доғистони ба ҳаде меомадааст дар масҷид ки баъди намози ҷома омадан гуфтанд ки мо намефаҳмем тоҷикиро. ой мавъизаҳо тоҷикӣ мешавад чӣ хеле кунем. имом хатиб шо эълон кард, гуфт после салота мағриб хутба будит по-русски. баъди намози шом гуфт русӣ мешавад. мо гуфтем хай мумкин як 5-6 кас ҷамъ шавад. бовар кунед ними масҷид ҳамун мардам. ай ҳамин намози шом ки сар шид то намози бомдода саволу ҷавоб ба урусӣ. ба урусӣ намози хифтан дар соати 12:30 шав мешавад. мардум мешинанд. валлоҳи ина дар хонаи худо ҳастам, дар соати 12:30 шав масҷид пур. мардум хифтан мехонанд. дар соати 4:30 саҳар бомдод мешавад, масҷид пур. ина ки чанд соат хоб кардан, аю масҷид то ҳам квартирош намерасанд ки худаш 1 соат шояд барава. ҳамин 1 соат 2 соат оё хоб мекунанд намекунанд, бо бомдодкунӣ меояд. афсусу сад афсус, дар ватани худ мо меган ки э бародаро, байни шому хифтан ҳадди ақал 1.5 соат бояд фосила боша. 1 соат мешинему ба ҷанҷолу даъво сар мешавад. бача мо маъзурем, мо беморем, дигар хушмо намета, бетоқат мешем. ин мардакора бибинед соати 12:30 шав намози хифтан мехонанд. ӯ Ленинград ҳам хеле будааст. дер шав мешавад. хушо ба ҳол то гуфтем. дар ҳақ шо дуо додем ки парвардигор неъматуна азизу оитар бигардона. алҳамдулилло ӯ кора мебинад, охир русорам ба важд биёянд. чандин руса оварданд. мардами Ленинград мусулмон шидиянд. хай гуфтем ин амали шуморо дидан, ихлос кардан, мусулмон шиданд.